лекин парвозҳо ба Анталия танҳо дар мавсими гармӣ ва ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. хеле гап нест ҳозир ажда. тағйироти иловаҳо ҳаст дар бораи патент. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк гузорен, бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳем дар Федератсияи Русия соҳиби трудовой договор кунед, хитона ё ки регистратсия кунед, номери WhatsApp мебирояд. ҳамин одамда муроҷиат кунед, қатъиш суҳбат кунед. суҳбатотон ки 100% аниқ шид, баъд метавонед дар ҳамин одам ҳуҷҷат биспоред. масъалаи ифтитоҳи парвозҳои нав байни шаҳрҳои Тоҷикистон ва Туркия баррасӣ шуд. директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибулло Назарзода бо директори генералии маъмурияти авиатсияи граждании Туркия роҳбарияти он ҷо инро гуфтугӯ карданд. бинобар иттилооти агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори нав дар вохӯрӣ масъалаи ифтитоҳи парвозҳо дар самтҳои Анқара-Душанбе, Анқара-Хуҷанд, Анталия-Душанбе дар фасли тобистон иҷозо ва инчунин зиёд намудани шумораи парвозҳо дар самти Стамбул-Душанбе мавриди баррасӣ қарор гирифт. яъне ки дар ояндаҳои наздик ин чиз аллакай ташкил карда мешавад. рейсҳои нав кушода мешавад аз Хуҷанд ба мақсад шаҳри Анқара ва инчунин ба Анталия низ кушода мешавад, лекин парвозҳо ба Анталия танҳо дар мавсими гармӣ тобистон мебошад. изҳори боварӣ карда шудааст ки баргузории чунин вохӯриҳо дар рушди соҳаи авиатсияи граждании ҳарду давлат нақши муосир мегузорад ва инчунин виза барои ҳарду тарафҳо бекор карда мешавад. яъне хеле ки медонед виза ҷорӣ карда ибдан дар ин гуфтугӯ ба хулоса ва ба мақсаде омаданд ки ин чизам бекор кунанд. ибад информатсияи нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки документ надорад границаи Қазоқистон хоҳед бигзаред, ҳамин одамода муроҷиат кунед. аввал мебинанд ки депорт дорен ё ки надорен, мақсад 100% хучон, баъд мебаранд граница мегзаронандтон. як нафар нависонда: ман Тоҷикистон мерам, гашта биём патентам давом тиям мешавад? пешакӣ раҳмат, барори кор, дӯсти азиз. раҳмат бародари азиз, вақте ки патенти шумо муҳлат дошта бошад ва ӯра предоплата ки кунед, бале ба кор мебиёяд буд. Меликова нависонда: Сормонҷон раҳмат барои хушхабар. зиндаву сарбаланд бошен ҳар касе ки моро туғрӣ мефаҳмед ва ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ман ҳозир дар хонаям, як ҳафта пеш омадам, охирои августа бирам, дар таможня ҳичӣ намегӯянд. охирои августа яъне ки шумо бирен, не ягон мушкилӣ намешавад дар ҳолате ки бе ягон мушкилӣ аз Русия шумо баромада бошед. Шукуров нависонда: шуморо душмон кунанд ба мехонед, мегӯй саволоро нависен, ҷавоб метавон. ман гуфтаистам ки патент меган айбайн меравад. ростай бо илтимос кардам, ҷавобша интизором. ва фикрам ки баъзеи шумо аз ҳамин маданият хеле дурен ва баъзеи шумо хуб намефаҳмед забони тоҷикиро. ҳамин саволе ки ту додестима қариб дар ҳаррӯза барномаҳом ҷавоб метавем. ҳамин саволои аз байн рафтани патент, аз байн рафтани регистратсия, дигар чизо. хеле гап нест ҳозир ажда. тағйироти иловаҳо ҳаст дар бораи патент. шумо интизор бошед, видео мекунем, мефаҳмем, баъд насиб бошад. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаҷон, ман як зан ҳастам, ҳозир дар Москва. номам дар реестр ғалтида буд, кушода шуда буд. ВНЖ спору модель рафтан бояд, Тоҷикистон рафта 90 рӯз истода биёӣ. агар то 2 сентябр наброӣ, видварения мешавӣ. Тоҷикистон равам, омаданам проблема намешуда бошад? ҷавоб медодем: не, то 2 сентябр проблема намешавад. баъди 2 сентябр касе ки проблема дошт, нарушенӣ дошт, штраф дошт, аллакай мисол депорт кунӣ, баъд сар мешавад. ба Россия даромадан мушкилӣ мешавад. яъне ки Расулов нависонда: ака барои виза Туркия ва Тоҷикистон чӣ гап шуд? раҳмат. дар аввали видео дар ин масъала фаҳм мондем бародар. Дилшод нависонда: ассалому алайкум Сорбон, саволи ман ҳамин аст ки документҳо 100%. ягон роҳ дорад ки пеши худам занамро биёрам, вай дар хона хонашинӣ кунад, агар дар квартира бестем. мада ака гуфта ки ба воситаи худат мешавад. ҳамин рост боша, то патент тамом шудан шад, регистратсия карда. агар мигратсиони картаи работа қатъи бидрояд,
нововаста аз рӯе ки хона мешина ё ки не бояд ки патент бигиред. Ба ҳолате ки мисол кор накуна ва хонанишинӣ бикуна, шумо метавонед бо мигратсиони картаи гости даъват кунед, мисол вориди Россия шавад, то 3 моҳ иҷоза дора, муҳлат дора ки дар Россия бесахад шумо. Зинда ва сарбаланд бошед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.